Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, собиқ ном Куйбеш, деҳаи Чорбоғ. Партияи нав молои ҷушо ва якта буғозу бо якта буғозинча. Аксариятиш говои гусаладор ай бародаро. Ҳозир дар давоми видео ҳамаи маълумотҳоша метем ба шумора. Наворо нагзаронда то охир тамошо кунед. Ҳамаи маълумотҳоро бигирем, маслиҳати хуб карда, харидори аниқ шуда, баъдан алоқа бироем. Кадом гови маъқул шид, скриншот карда дар WhatsApp мепартоем, баъд савдоша мекунем бародарон. Хоб, худо хоҳад ҳозир наворо сар мекунем. Шумо бошад видео маъқул боша, яктаи лайка фаромӯш накунем бародарон. Хоб, касоне ки обуна шидагӣ нестанд, ҳатман ба канал обуна шавед. Ассалому алайкум бародарон. Ина марамат маълумотия сар мекунем. Ман миғнозинчаи беоча. Мужинчаи ала гап нест. Айнами сар кунем. Хоб, сини солуш чӣ хела? Аки сини сол ира ман намедонам, тақрибан 6 моҳ 7 моҳ ай валло алам. Лекин ӯро мо мехарем. Ҳамин гапа да ҳама навор ман мегум. Ё молоро мо нав овардагим. Ана аниқи ира намедонам, соҳибаш мега ки ҳамин қай моҳай ва мо гап мезанем. Тақрибан 7 моҳ гуфтагим. Шид гап нест, қабул. Бародаро, ина марҳамат барои молкунӣ ғиноҷинчаи зотӣ. Ала, хоб. Нархш. Тоште, тамошош ки ай ду тараф, се тараф, съёмка кай ҳар тараф. 10800 сомон як шиша бо мезгарем. 10800 муомила дора, доставка дора бародаро. И тоқа боша, бо доставкаш маслиҳат мешавад, а? Роҳи дур боша. Барои мол кардан беҳтарин вариант. Роҷичаи тоза зотӣ. Хоб, моли дуюм. Гови буғуз. Гови буғуз будааст, мана марҳамат. Биё амира як раҳ бигардон. Як раҳ гашташа съёмка кунем, дандонша съёмка кунем. Ё Аллоҳ. Ина дандонаш бародаро. Дандонша нашушта иго. Шит гап нест. Ракун рагардиёша бинед, қафошам тамошо кунем то ҳуй кардана. Рагаштанош бародаро. Гови сиёҳкарпати буғуз. Қариб 8 моҳ. Биё синёша ай пеш си. Қариб 8 моҳ гуфтен? Ҳо. Қариб 8 моҳ буғуз. Уже манам аллакай синаша кам сина кардана сар карда бародаро. Чӯчакиш. Аҳлишам як бора бинем, не? Аҳла, аҳла. Ҳама чӯчош барои молкунӣ. Чӯчош ҳамаша проверка кардага, ҳар чоруш қоидави 100% кор мекунад. Нарх шоҷи? Нархш 17,5 ҳазор бо муомила дорад. 17,5 ҳазор сомон муомила дорад бародарон. Кадомида гови буғуз дар кора муроҷиат кардан мегирем. Хоб, ана акнун сар мекунем говҳои гусаладор. Якум гови гусаладор гуноҷинча. Хоб, гусалаш буқача будааст. На. Боз улум мекунад. Ҷӯшида нишон метиҳем, раҳгаштаноша нишон метиҳем. Мана макидеста бародарон. 100%. Ина бародаро, гов ягон кас қафидагӣ нест, гусала дар пешаш. Мана ҷӯшиданош. Дутаи аввалаш. Дутаи қафош. Не, мошаллоҳ. Осондишая? Мошаллоҳ. Иншаллоҳ барака бира касе бигира. Шит гап нест. Я дандонша бинем. Гусалаш буқача. Гусалаш буқача будааст бародаро, буқачадор пурсида. Аҳлиш аҳла. Ҳамаш аҳла. Ина. Мана дандонош бародаро. Ҳуй ҳуй килам шуд. Мо хулоса айхтон. Биги я бикаш раҳ гашташа нишон бите. Мана бародаро, раҳ гаштанош. Бира, бира, бикаш, бира. Ай қафош, ҳозир. Ай баршам тамошо мекунем. Бигард биё. Очашам, бачашам 100% муомила. Ҳайк. Ҳайк. Гусалаш ай у параш. Нарх шоҷи. Нархш ин сета як нарх мешаванд Маҳмудҷон. Нархҳоро ман сабук мемонам. Ранги ному даф каналое ки мисол мондем. Хулоса ман чи нагуфтанам она ки ҳами чӣ моле ки дар ҳами каналҳо мондагием, ҳамаш саволош даги рафтагиа. Мардум метавонанд ки барои он моло занг назананд. Ин ҳозир ҳафтаи гузашта наворе кардем, як рӯз кашид. Баъзан бародарон мегӯянд ки ин чӣ хел дар як рӯзи қадаргоҳу савдо шуда. Хай мардум гирифтаеса, ман намедонам. Ина меорам пулша сабук мемонам ки мардум дарав бигира. Ана касе успед кард насибаш кунад худо. Ҳар сеира мо 18,5 ҳазорӣ мемонем. 18,5 ҳазор. Пули сабукҳо, сабуки ҳами як шиша мезгарам, як бо доставка мекунам, метимиш, худо баракат бигира. Шит гап нест. Ҳар сешам гусола дорам. Иҷода як чизе ки ҳозир бозорам бира ҳамира 18, 19 мега савдо мекунӣ қатиам одам мегирӣ. 20 там мега хая хелиш. Не ки мо ака бар илм кир. Мо ира мисол 18,5 мондам, бо як чиякишонам мезгарам, бо доставкаш мекунам. Мақсад ки Маҳмудҷон иншаалло ки моро майдони инсоф кор мекунем, ҳамин мардумро майдони инсоф. Қабул. Бародаро, ана ҷӯшиданош. Гусала дар пеш ҳичка гова қафидагӣ нест. Ана дутаи пешу дутаи қафо. Ҳар чорчоч қоидави кор. Баъзан бародаро ҳастед дар комментариям инсоф мегӯяд. Охир бира худат бозор бира, шавай худ мемонӣ, расход мекунӣ, роҳкиро мекунӣ, меёрӣ, чӣ камбудӣ дорад намедониш бо. Рисковать карда мегирӣ меоӣ бозорай, надонӣ ура. Ман хонат мебарам, камбудиша ки ёфтӣ, вазрат ки қабулш мекунам. Ягон ҷои чиш нест. Хай ҳайвоне. Шояд ки дар хонаи мо зина аҳлай, на ман ҷӯшидастам, дидастам аҳлай. Лекин мерад дар хонаи як камбудӣ пайдо мекунад. Ман ин ҳайвоне, ман қатъи гап зада натавонам бигӯям ки бира. Унҷо рафтим мисол мегирем рафторта туғри бика гуфта натунум. Ба ҳамин хотир инами пулошунам сабук мемонем, иншалло бояд чизишон мезгем, бо доставка мекунем. Баъзан одам ҳастем, ман барои як гов мехезам, як раҳое мерам ки то 200 километр раҳа як тараф шидай, ман чанд бор доставка кардам. Я дандон шавед. Қабул оҷи, ба фикрам ки фаҳмидам мардум. Шумана дандон, белворин дандон дора бародарон. Шит тамом. Я рагаштоноша мебинем. Аки масалан шириш дар савол мешавад, мавзӯъ ман ҳама навор буда шириша гап намезанам. Барои ки мардум ҳар кас чизе ки тарбия карда, тарбия кардаш мегирад. Хеле инами гово, ҳамин 4-5 литр гови маҳаллӣ ҳами қай метиҳад, ҳамин 4 литр, 5 литр саҳар бега. Мо шояд 6 литр хишту тарбия кардем. Ами қай чиз дона ки ман ёра чижа киҷоша таъриф кунам, инами киҷоша ман таъриф бикунам, ягон ҷой таъриф кунӣ надорад. Ами гови маҳаллӣ ан ё мисол гови калон бошад, қадар сина дошта бошад, ана қадар шир дорад. Шир гап нест. Хоб, дуюм гови гусаладор нархоша гуфтагием. 18 мазори ай. Дандон шадиде, ҷӯшидан шадиде, аҳлиш аҳлай, саломатиш ҳозираш дар созай. Хоб, сеюм гови гусаладор. Биё. Гови зардала. Ҳозир улум мекуна. Ҷӯшида мебинем, дандоноша мебинем, рагаштаноша мебинем. Кумак кун. Гусулаи вай нарай, ҳар диш модай. Дуташ мода, якумгиш нар буд, дуташ мода, ишам модае бародаро. Хоб бародаро, мана гусала дар пеш ки қапидагӣ нест гова. Ҷӯшиданош дутаи пеш. Хак даст мардак ҳамин қайбу занак шуд меҷӯша. На дутаи қафо бародаро, 100% қоидави чорчо. Чорчо ҳамаш чорчошон кор мекунанд. Шидоҷи қабул. Я дандонша бинем. На дандонош бародаро. Аки ёра ман чандонзоишонам намедонам. Мардум ҳама мефаҳма ҳозир. Барои як гова хардан як кас 5 каса совет мепурса, ба як гова мехарад. Бибина худаш бифаҳма чандон гусолаш будан, чандон чиша. Бикашам субра. Бирам субра. Мана бародаро, ай қафош, ҳозир ай баршам. Тамошо мекунед. Боча бача ала. Мана бародаро. Хеле гови маҳаллӣ. Мамурҷон, ман мебарам мисол киҷо шад, ягон ҷои таърифу чиш нест. Инами хай дидеста марда, касе мефура биё ай пеш бибина. Аки мо инҷа баъзан видеокино барин бахшак харҷ накунем, ини хе навор намекунем ку, мисол. Баъзан видеоро аҳамият ини хе мекунанд, гова калон мекунанд, мисол. Хайм сиёсат инами таваккалш ба худо, инами гов. Ина. Ҳамин мо навори мо обични навор ай. Фораш биё ина ай пеш бибина. Хай блогер охи мардак, хай бояд он чи шояд ай мисол мегирем вазифаҳои худша дора мекуна, ки ӯ биё худ ай пеш бибина, агар бихоҳӣ худат буҷӯш бибӣ, ака маъқул шуд, баъд бигӣ бира ба дили ту. Шир гап нест. Хоб, чорум гови гусаладор. Биёро, ана ин бухачаш неки? Ба фикрам якум гусола ай, а? Ҳо, ин якум гусола, гусолаша дидӣ? Ана, гусолачаш. Беҳтарин гусолача дошта. Бухача Герефорд ай. Худои таоло ҳеч наша, не, оянда мисол мегирем ба он мардака мол меша касе бигира. Гап нест. Гусолачаш зур буда неки. Дар пеша говишка қапидагӣ неста, мана. Ҷӯшиданош аҳлиш, осонҷӯшиш, тамошо кунед. Ина чӯчӯша пеш бигир. Я чӯчӯша пеш бигир. Якумзоя чӯчӯша бигир. Ха ки якумзояш ба ҳама маълум аст ки якумзоя ина. Каш я бор. Я дандонша бинем. Оз як дақиқа. Ба фикрам ки ду дандон ай. Оз бо мебинем ша. Ду дандон ай, ду дандон. Ду дандон. Шит гап нест. Каш. Оз рагаштаноша мебинем. Усубра. Бахачаш ози худои таоло чӣ наша, ози 10000 мегирамаш. Бақачаи Герефорд дора. Бу якумзоид беҳтарин мол барои мол кардан. Варианти хуб. Ай упараш бигир. Мана марҳамат. Дуруст қабул гусоларай? Гов ёш гусалачаи фасон дора. Бақача гирифо. Нарх шоҷи? Иам сетая нарх мемонам. Сетая, майли. Маълумотоша битем, ба нархоша гап мезанем. Ҳам хекнем? Қабулай. Яхеш мега ҷош да нархша гап зан. Ана гусалача шай бародаро. Беҳад вазебай гусалача. Герефорд. Бақачаи герефорд мона. Хай хуб дамонада, соҳибаш. Бародаро панҷум гови гусаладор. Гови ала. Гусалаш буқача будааст мана. Нав таваллуд шудаги. А дурӯзаш тақрибан. Боз улум мекунад ва ҷӯшиданашам мебинем бародаро. Бисмиллаҳ. Обана бародаро ҷӯшиданош. Гусала дар пеш ки қапидагӣ нест гова. Мана ин аҳлишу осонҷӯшиш. Дутаи пеш. Мошаллоҳ, мошаллоҳ, мошаллоҳ. Мошаллоҳ. Дутаи хафо. Шуд қабул оҷи. Рӯзи навори рӯзи душанбе бироварда будем. Рӯзи душанбе биромад. Рӯзи сешанбе биромад, рӯзи сешанбе биромад. Бегашт да буд шудан гово. Чанд кас занг задем? Бовар намекунад, а? Бовар намекунад. Мана бародаро дандонош шидака. Хулоса ихтом бародаро. Хоб, ҳозир раҳгаштаноша мебинем. Ай қафову ай бару. Мана бародаро. Пеш-пеш биги биқачиша? Гов ай қафош. Гусалачиша пеш-пеш. Ана мухи. Хишаи синау чочи париш мошаллоҳ, а? Ана ай бараш бародаро. Хоб, бародаро, ино сета я нархан, ҳозир сеюмша маълумотоша метем, баъд нархоша гап мезанем. Иш Маҳмудҷон ҷасади саида камтар майдатараю, хай якумзоя. Гусолаи мошини дорад. Гусолаш зур буд. Гусолаш ине я ис бигардон, герефор. Мана бародаро. Ис субҳон Аллоҳ ба қачара би. Хоб, ана ис чандум гов буд? Шашума, панҷум? Шашум. Ай ҷӯшоҳо? Гови гусаладори шашум гов. Хоб, гусалаш? Модай. Мода гусалаш. Куноҷинча. Боз улум мекунад, нишон метем. Ох, шурӯъ улум кун. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ҷӯшиданош бародарам. Дутаи пеш, ира осонҷӯшиша бинем набо. Гусалара дур набарад, пешидо. Зур мереза широш. Мошаллоҳ. Қабул оҷи. Басай, оя? Гов ана нишон ту. Мана бародаро, ҳеч ка қапидагӣ нест. Дандоншо кунем, баъд кашиданошо. Ост, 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 ост. Мана дандонош бародаро. Шид қабул. Хоб, хулоса ихтон. Мана акнун раҳгаштаноша мебинем бародаро. Гусалара пеш пеш. Не раҳгардиёш. Ай қафо мана. Мошаллоҳ. Бире, бире. Бикаш, бикаш, бикаш. Хоб, сета я нарх гуфтем, а? Акун нархоша бугоҷи. 22 ҳазори бо муомила доранд, доставка доранд. Шед гап нест. Баланд нестанд иншааллоҳ. Соза нархош. 22 ҳазори. Инсоф менависа баъзе бародар комментарияда, иншааллоҳ мо аро инсоф кор кардем. Ана бародарое ки барои доставка моро адрес гап мезананд, орам худо инсоф бита. Адреса ки гуфт, тугриша бига. Мо ҳамун рае ки мерем, мақсад ин гапи ма ба ки дахолат дар мақсад ки тааллуқ дорад ба кадом одам, одам худаш медонад, фаҳмидааст? Чандин одамҳои хеле адрес мегӯяд фалон ҷо, мерай Ду баробари ӯ мехези мерай раҳда. Местоположение парта як километрша нишон метиҳад. Ана хе каран дар кора. Баъзеш бо меган надорам местоположение. Дурӯғи ӯ бояд ошкор нашавад ку охи. Ма бубром атро. Шид мана 22000 сомони а? 22000 муомила доставка дора бародаро. Хоб, мана акнун мегзарем. Ҳафтум гови гусаладор, гови ҷушо. Биёр гусалаша. Гусалаш ғнаҷи наира. Гӯй бақода. Гусалаш мода мана. Чорнапёстар. Кифоя, а? Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Хоб, бародаро, мана ҷӯшиданош. Гови шахапидагӣ нест, гусала дар пеш. Мана. Мана аҳлиш, дутаи пеш бародар. Осон ҷӯшиша дигару дигарша аҳамият нест. Ё шаб ҷӯшо. Дутаи қафо. Бойни хеле нест. Чошан дарозаро зур буда. Шит қабул оҷи. 100%. Я дандонша бинем. Яъне гов Дандонаш пахни хушрӯ буда. Боз я дандонша бинем. Ё якумзо ё дуюмзо яда. Мана дандонош бародаро. Ин дандони гусалаги ғалтонда наброварда. Я тайтара, я тайтара нав ғалтонда наброварда. Шит қабул. Каш раҳм карда. Мана бародаро рагаштанош ай қафо. Бози ай барша мебинед. Мана. Марҳамат. Оста оста бра. Стойкара бинед бародаро. Стойкашам чётки роста. Гусалачам гусалачаи хушрӯ буда. Мода гуфтем, а? Гусалачаш. Ҳо, ҳо, ҳо. Мана бародаро. Азам. Нархша бугоҷи? 25800. 25800 муомила доставка ҳаст. Марҳамат бародаро. Нархро дидесӣ Мамурҷон, ба хотири подписчикои хелетай. Гап нест, қабул. Мамурҷон, бозорро навор мекунӣ. Ҳозир ҳамин нархҳоро ман баланд мондаиста бошам, бугӯ баланд мондаистӣ, бо ягон чиз шуна скидка мекунем. Иншоалло аку харидорро занг мезанам, муомила мекунем. Дигаш қабула, нархош соза. Хоб, мегзарем ба гови сементал. Балешикои сементал боша, на марҳамат ҳаракат кунед. Сементала якумзое гуфта гирифтагием. Дандонош хай оз нишон метиҳем. Як дона сементал омодагия бародаро. Гусалашаша бинед ябо. Гусалаша мошиния. Беҳад гусалаи базиба, машолло ай гусалаш. Мода я? Ҳо, бале. Гусалаш мода. Барои мол кардан айда. Не ки чочош ранги пуфака. Вариант хуб хуб. Мошолла ширез бехтар. Ҳоз меҷӯшум нигаҳ тамошо кун. Маллоима. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ҷӯшидани сементал бародарон. Балешикои сементал ҳаракат кунед, як дона омодагия, як дона. Чочош пуфака гуфтум ку? Пуфака тамошо кун. Гап нест. Субҳоналлоҳи рабби. Мегӣ ки ваъдатравота. Ва беҳад амида роҳат мекунам дар ҷӯшиданаш. Хай ширам гусоло ҳар мисли ҳар дафъа. Гусоло мехӯрамш насиб бошад. Гап нест. Бародаро, ягон хеле муҳтоҷи таъриф нестайд, а? Бо ҳичка қапидагӣ нест, аҳлиш, ҷӯшиданош. Дидестӣ? Шид қабул оҷи. Мана бародаро. Сатил ҳами хати хуршид. Дандоншо екунам. Я дандоншо бине. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ё Аллоҳ, қапаш. Ине чор дандон. Мана дандонош. Ина дута гусала дор, э гусалаги ай тараф, дута ай у тараф. Шид гап нест, қабул. Чор дандон бародар. Ё Аллоҳ. Якум гусала значит рост гуфта. Ха ки такрорам шаб бо мегӯям, чизе ки мардум мега соҳибиш, ман ҳамонро мегӯям. Барои ки гоҳ дар хонаи ман 3 рӯз, 4 рӯз, як ҳафта баъзеш ягон таш боша ки буғуз бузоина, мисол бисёр характерша будум. Меҳмонан ё ина мехай дидем, вибр мекунем, айдон ягон та та гандаш мебурад, усияни мекунем, хуб шайс овардан мегирем мардумда. Гусолаша пеш-пеш бар ки Азамҷон. Бародаро, мана гова бинед. Гов дар ки ҷое буда? Гов гови хуби хубае, авқоти ба дилиш наёфтае бихӯра. Дӯстдорони сементал мана марҳамат. Лекин гусолаша хишту тарбия кардая. Гов камтар харобае. Чо шад? 100% молай бародарон. Якта якта лайкҳоро бизанем ба хотири намхел зото. Ҳоҷи нархаш. Ай ҳама қизиқиш. Ай ҳама қизиқиш бародарҷон мо 45-50 ҳазор намегем. 34800 сомон. Чанд? 34800 сомон. 34800 марҳамат бародарон. Бо муомила доставка ҳастай. Шид гап не. 34800 муомила доставка бародарон бо айда зиёд чӣ шава бо? Ана гусалашаш. Гусалашаш темаи алоҳидаи бо. Ин меҳнатҳои мо барои ҳам хидмон ай, ҳам барои халқ ай. Ҳам хидмон баракат мегирем, ҳам мардум. Қабул. Як чи як ман мегирам барои меҳнати азобе ки ҷамъ кардам, ёфтам, овардам, тарбия кардам, дидам. Бо тохонаашам мебарам. Бароям як чи ман мехӯрам, як чи дига вай бо баракат бигирад. Пулшам баланд намемонем ки ма худам қин фурӯш шава, ӯ мардаки молхардам қин шава. Хел намекунем. Иншаалло ки нархҳоро я нархе мекунем ки ӯрам баракат бигирам ӯрам. Инам мезгарем гови Карпатда. Ахирон говай. Лекин гови рақами як ай. Ҳа? Мошалло. Ахирон ки боша. Гусола шабин. Урча бача. Гусола шабин. Гусола шабин бародарон. Барои мол кардан беҳад варианти хуб. Ин рафта боша бо? О, ду моҳ шид. Ака гирифта нагирифта иша Аллоҳ медона. Ира ман ҳар навор намегӯм ки ман аниқира наме. Кадомиша ман проверка кардам буғузиша медонам, ман мегӯм ки медонам. И буғузиш аниқай. И биқа ба даста аниқ мондагиай. Ду моҳ шид, биқа я тақрибан 800-900 килоа рафтагиай биқа. Каседа ки ана мақсад ҳамун биқа дидан агар дар корш боша, биқа ҳамиҷа дар нишонаш метиҳем, проблема нест. Ана хулоса ду моҳа биқа рафтагиай. Аки гирифтай нагирифта боша Аллоҳ медона. Шишам нағзай, аҳлишам аҳлай, хай саломатишам шукри Худо ҳама тарафа дар ҷошай ҳозирашда. Худой накарда хонаи мардак ягон камбудӣ бировард дар давоми сами 3-4 рӯз кадом ягон проблема кард, мо мисол мегирем, занг мезанам, маслиҳат мекунем, мо гова мегирем, ягон ҷои чиш нест. Бисмиллаҳ. Бародаро мана ҷӯшиданош. Ҳам гусаладори ҷӯшоай, ҳам думоҳа буқа рафтагиай бародаро. Ана ҷӯшиданош. Синош ҳам не калон калони хушрӯай. Осонҷӯши аҳамияте. Беҳад варианти хуб. Басай. Басай, қабул. Я дандонша бинем. Анаи дандоноша бародаро яктаи дандонои гусалагиам доштааст мана ӯ лавда истодагиа. Шит, тамом. Раҳгаштаноша тамошо кунам. Бародаро мана раҳгаштанош. Ай қафо бинем, оста оста. Оста оста. Бародаро фақат Карпат пурсиданд. WhatsApp занг задан, молоро пурсидан, гуфтем тамом шуда. Як Карпати 23 монда будам ку? Ӯ наворда 23 монда, ҳафтаи нами ҳафтаи гузашта. Ахирон навор мон. Ҳамуро як бародар додем, баъд ҳаму як мумкин як 20 одам фақат Карпат пурсида, ҳамуро пурсида занг зада. Мегӯм ура додем, рафт. Мана Карпат. Даркор боша на. Ҳаракат кунем бародар, успех кунем фақат. Ҳо, бародарҷонум занг зане. Ман иншалло телефони ҳама хай камтар сивязо мумкин безеб мешавад, светмирия як низони мега чи мега, ман ҳамаро ҷавоб метавам. Скриншот аёд мунавре бар каседа ки ана осони кор чӣ кунем агар ҳамин скриншот кунам мол дар кунам скриншот кунам мола ма дар партия WhatsApp-умда ма гаштан нақша бинависам осонтар мешавад кормони хел. Шит, қабул. Ғуноҷин. Ғуноҷини Карпат ранги очаш барои мумкин. Мана очаш бародаро. Гусалашам худо хоҳад як солда уже гов мешавад. Ха, ки худо парвардигор бошад. Нарх шоҷи. Нархшаи бозори молбозори қимсангир нест ки ман бидорам да оҷа ира 50,000 рубл. 39,800 сум бо як шиша мезганем, бо доставка мекунем. 39,800 муомила дорад, доставка дорад. Ягон сум арзонтар монда метавонӣ бо? Иншалло муомилаи нағз мекунем. Муомилаи нағз, чӣ? Қабул. Барои чӣ бугӯ Мамурҷон? Чӣ хеле ҳозир гуфта гузаштем, такрор мешавад, баъзан бо бародарои азиз дорем, ки як раҳе занг мезанад, доставка ҳамонҷа худаш 2000 сомон мешавад, 1500 сомон мешавад. Мисол, агар ман ба мошини бегуна барам, яке мошини худам ки ҳаст, бояд камтар мана мисол сабуктар меғалтад. Мекунем муомила, иншааллоҳ, мекунем. Муомила хушрӯ мекунам, бародаро, бо дили пур занг задан бигирем. Мана, хоб, ғуноҷинчаи калон қариб ки расидагия, 2 моҳа буқа рафтагия. Бо бародаро, ҳамаи маълумотҳоро додем. Хоб, каседа кадом гов маъқул шуд, бо сеюм борам боша гав мезанем, скриншот карда мепартоем ватсап да. Бародаро, кор хутондам осон. Иморам ҳаста. Баъзан бародарои ғарибе ҳастанд, ки ҳозир мегӯям, ватсап кор намекунад. Ана, имо кушодагием, иморам ҳаста, ватсапам ҳаста. Имо, ватсап, телефон кор мекунад, бародаро, кадомида чӣ хеле удобный. Хоб, бародаро, навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе навора то охирша тамошо кард, дар комментарий як ҷумлае бинависем, ки мо то охир тамошо кардагитона бифаҳмем. Лайкҳо ёд набуроя. Касе обуна шудагӣ нестан, ҳатман ба канал обуна шавем. Касе мегира, ки Мамуҷон, худо парвардигор карим баракат бигира, раҳматшам будам бига. Вақте мардак баракат ёфтак, монам баракат мегирем. Қабул, бародаро, саломат бошед. Наворҳои зур зур ҳоли ай пеш. Насиб. Аз канал дур нашавем.